дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ифтитоҳи бинои беморхонаи сироятӣ пас аз таъмиру бозсозӣ дар Панҷакент. ба бунёди муассисаи томактаби санги асос гузошта шуд. дар деҳаи чорбоғи шаҳри Панҷакент бинои беморхонаи минтақавӣ сохта мешавад. корҳои ободониву бунёдкорӣ ва созандагӣ дар шаҳри босонии Панҷакент. хабаргирӣ аз ҳоли собиқадорони меҳнат дар шаҳри Панҷакент. дар деҳоти чинори шаҳри Панҷакент бинои беморхонаи сироятӣ пас аз таъмиру навсозӣ ба истифода дода шуд. бинои мазкур аз ду ошона иборат буда дорои се шӯъбаи табобатӣ, калонсолон, бачагон ва эҳё мебошад. беморхона дорои 70 кат буда 85 нафар кормандони соҳаи тиб ба мардум хизмат мерасонанд. иншооти мазкур бо дастгирии ҳукумати кишвар ва шарикони рушд аз таъмири капиталӣ бароварда шуда беҳтарин шароити кору хизматрасонӣ дар он муҳайё карда шудааст. баробари таъмиру навсозӣ ҳамзамон муассиса бо дастгоҳу таҷҳизот ва дигар мебелҳои замонавӣ таъмин гардидааст ки ин боиси боз ҳам боло рафтани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мегардад. дар шаҳру деҳоти Панҷакент ба ифтихори санаҳои фархунда, сохтмону таҷдид ва бунёди иншооти гуногун авҷи тоза гирифта сокинон дастаҷамъона дар корҳои ободонӣ саҳми арзанда мегузоранд. дар деҳаи навоботи ҷамоати деҳотӣ ба номи Лоиқ Шералӣ бо иштироки раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба бунёди муассисаи томактаби санги асос гузошта шуд. бинои нав бо дастгирии мақомоти маҳаллии, ҳокимияти давлатӣ ва сокинону соҳибкорони маҳал бунёд карда мешавад. бинобар афзоиши ёфтани аҳолӣ ва зиёд шудани талабот ба бунёди ин муассиса аз тарафи роҳбарияти вилоят санги асос гузошта шуд. зимнишносои бо лоиҳаи иншоот раиси вилоят ҷиҳати анҷоми босифати корҳо ва бунёди бинои сеошона барои 300 нафар тарбиятгирандагон тавсияҳо дод. ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бунёди якчанд иншооти таъиноти гуногун идома дорад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни сафари корӣ ба шаҳри Панҷакент дар деҳаи Чорбоғ бо ҷараёни сохтмони бинои нави беморхонаи минтақавӣ шинос гардида бо сокинон суҳбат намуд. бо назардошти талаботи замони муосир ва фарсуда гаштани бинои кӯҳнаи беморхона, соли равон бунёди бинои нави муассиса оғоз ёфта. то ин марҳила корҳои асосӣ анҷом ёфтанд. иншоот аз ду ошона иборат буда дорои 24 ҳуҷра мебошад. дар ин беморхона шӯъбаҳои таваллуд, амрозӣ дарунӣ ва бачагона ба мардум хизмат мерасонад. дар айни замон корҳои пардозгарӣ ва рангубор ҷараён дошта беморхонаи навбунёд бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин мешавад. дар хиёбони ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо корҳои сохтмонии бинои нави истиқоматӣ ва маркази савдову хидматрасонӣ шинос гардид. бинои баланд ошона аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Шавкат Бобозода бунёд ёфта, аз 9 ошона иборат аст ва дорои 64 ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. мувофиқи лоиҳа дар ошонаи якуми бино маркази дандонпизишкӣ, тарабхона, коргоҳи истеҳсоли пойафзол, сехи қаннодӣ ва маркази савдову хидматрасонӣ ҷой дода мешавад. иншоот ба ифтихори 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ бунёд ёфта, баробари ба истифода додани он 70 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. зимни сафари корӣ раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба шаҳри Панҷакент бо лоиҳаи таъмиру таҷдид ва навсозии роҳи мошингарди кӯчаи Абулқосим Фирдавсӣ шинос гардид. иттилоъ дода шуд ки кӯчаҳои ба номи Даврон Бобораҷабов, Абулқосим Фирдавсӣ ва Деваштич ба масофаи наздик 3 километр пурра таҷдиду навсозӣ мешаванд. дар доираи корҳои роҳсозӣ, чароғхон ва сафолакпӯш намудани роҳҳои пиёдагарди ин кӯчаҳо низ анҷом дода хоҳад шуд. ҳамзамон тамоми қубурҳои обгузар низ иваз мегарданд. дар кӯчаи ба номи Борбади марвазии шаҳр роҳбари вилоят бо мавзеи сохтмон ва лоиҳаи бунёди корхонаи истеҳсоли соҳибкор Раҳмонқул Каримов шинос шуд. иттилоъ дода шуд ки дар ин мавзеъ аз тарафи ҷамъияти саҳмии кушодаи Даврон коргоҳи истеҳсоли пойафзол бунёд меёбад. иқдом дар доираи саноати кунонии босуръати мамлакат амалӣ гардида, ҳадаф рушди соҳа ва ба шуғл ҷалб намудани шаҳрвандон мебошад.
зимни сафари кори раиси вилояти суғд Раҷабой Аҳмадзода аз ҳоли собиқадорони меҳнат Обиҷон Юсуфов ва Моҳира Амонқулова хабар гирифт. роҳбари вилоят зимни мулоқот ва ҳолпурсӣ таъкид намуд ки собиқадорони арзаи меҳнат ки тамоми умри бо баракати хешро барои пешрафти меҳан сарф карданд, доимо таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои роҳбарияти олии мамлакат, хоса пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дода мешаванд. Обиҷон Юсуфов собиқадори соҳаи кишоварзӣ буда то кунун ин касби пуршарафи худро идома дода ҳамроҳи фарзандон ба кишту истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ машғул аст. Моҳира Амонқулова бошад собиқадори соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ аст ва баҳри пешрафти ин соҳа заҳмат кашидааст. собиқадорон аснои суҳбат ҷиҳати дастгириҳои доимӣ ба роҳбарияти олии мамлакат сипосу миннатдории худро изҳор намуданд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.